Мгм. ассалому алейкум. Так, хушвақтова Шаҳноза. Салом алейкум, хоҳари азиз. Хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. ҳозир камтарак духтаро ҷамъ шаванд, баъд сар мекунем эфирамона. Раногул Муминова. Салом ва алейкум салом. хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. духтаро эфир кати поделиться кунед дар группаҳотон, барои бисёртар одамо ҷамъ шаванд. Айни замон 16 нафар ҳастанд. Настя, лампу эту не включай. рӯз ба хайр, бонувони азиз, гулдухтарони зебо. хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. имрӯз эфира мо камтарак суҳбат оиди кор ва ҳам боз як бори дигар румтур мекунам аз хонаи бачаҷон. имрӯз ман қати фарзандо уборка омадам. пагоҳ насиб келинакам мебиёд ҳамроҳи наберам, ба ҳамин хотир тайёрӣ дида истодам. пагоҳ ҳам эфир неву видео мекунам, лекин имрӯз эфир духтаро. Так. салом алейкум апаҷони Рудоба, хело хушҳолам боз шуморо дар эфир мебинам. Рамик Радиков навистанд. ва алейкум салом. духтари азиз, чӣ хел шумо, саломатиҳотон хуб? алҳамдулилла, ҳама хуб ҳастед? духтаро, ман ана ҳамин тӯҳфаҳоя барои онҳое ки аз розыгриши мо бурд кардагӣ буданд равон мекунам ва гуфтам барои шумо камтарак маълумот диҳам оиди ҳамин бадҳо, биологически активные добавкаҳо ва ҳам оиди ҳамин кремҳо. Что, Лёня? Чё там, Настя? Закройте дверь, все, больше не выносите, остальное потом. мебелҳои ҷамъ кардагӣ, мусороша, коробкаҳоша баровардем. барои ҳамин Лёня пурсида истодааст ки чӣ хел кунам. ана михел духтаро, ана ин патчи духтаро, як духтара ки мо патчи бурд кардагӣ буд, як духтар, 3 нафар аз ана ҳамин крем бурд кардагӣ буданд. ана ин омега бошад духтаро. дастои ман ба аҳамият натиҳед духтаро, ман наметавонам камера дуруст кардан ки ҳамин дастом сиёҳ вай мешавад. камера ва наметавонам барои чӣ настройка кардан наметавонам. ман монанди дигар блогерро филтр мондан наметавонам. чизе ки ҳаст настоящий, лекин дастои ҳақиқӣ михел сиёҳ нестанд. намедонам чӯи хел. хулоса ҳамин омега 3 духтаро, детский омега 3 ҳалол аст духтарои азиз. омегаи 3 якчанд намуд ҳаст. ана ҳамин ҳалолаш ин иҷозат аст барои мусалмонҳо истеъмол кардан. ба ин аз 1.5 солагӣ мумкин аст барои майнаи сар, барои кӯдаконе ки беқарор дар дарс менишинанд, қарор надоранд, меҷунбанд, бисёр аҳамият наметиҳанд хундан ба ву, лекин гиперактивне мегӯянд. барои ана ҳамин гуна кӯдакҳо беҳад чизи нағз аст. баъдан ана ин бошад витамин Б. онҳое ки асабониянд, модароне ки раздражительный мегӯянд, асабонияташон беҳад баланд аст. нервни системая ҳимоя мекунад. майнаи сара, дила, ҳамаш ба беҳад фоидаовар аст. ин чизо ҳамаш духтаро аз сайти Корея заказ карда мешавад. наличие ба ман ба айни ҳол ҳаст. ба касе лозим бошад ба WhatsApp нависад. ана ин бошад радиола расобша духтаро. ин чизо ман ба бисёр не, ҳамагӣ якдонагӣ дудонагӣ ҳаст. агар ба касе лозим бошад марҳамат нависед. баъдан ана ин бошад кушон духтаро. Настя, открой мне кушон, пожалуйста. кушон открой. ин дастои Настяам бинед чӣ хел сиёҳ нишон метиҳад. дастош сафедак набошад. дасти ҳамин Настя тамоман сафеда. открой с этой стороны. да. ана ин кушон духтаро, инам аз розыгриш духтаро бурд кардагӣ буданд. ба ҳамин хотир сюда клади на место. равона мекунем тӯҳфашон. ана ин бошад крем барои духтаро.
Фея, ассалому алейкум, хоҳари азизам. Баъд духтарои азиз, баъд ман румтур мекунам, вживую румтур мекунам. Баъд чӣ мекунам? Ҳозир аввал ин кремои нишон теем, баъдан румтур мекунем. А чё не получается? Давай я открою. Всё, открыла. Ҳар якташ алоҳида гирифта нишонте. Якта нишонте гирифта. Шо, адами коробка гир. Ина духтаро. Ин чӣ хелаш Настя? Чӣ навистагӣ пушташ ба? Ин ҳамаш англисию, корейский. Ана ин духтаро крем роза кати. 100 барг кати. Ана ин крем бошад. Это тоже роза, да? Soft pep. Хулоса духтаро 4 дона крем барои даст, барои уход. Ана ин лимонный. Нархаш 1000 рублей, духтарои азиз. Мана ин оливковый. Ана инаш бошад оливковый. Ана ин ҳамин хел духтаро. Назира, салом алейкум апаҷон. Хулоса духтаро ҳамин радиола расаробша барои тоза кардани ҷигар, ферменти ҷигар баланд бошад, барои анаҳамонҳо, барои талхдон, барои желчашон, касал будагиҳо, онҳое ки желчашон даҳони баъзан одамо тахир мешавад, талх мешавад, ин аз ҳисоби желч, аз ҳисоби талхдон мешавад. Барои анаҳамонҳо ҳам беҳад фоидаовар аст, тоза мекунад желчни пузир. Ана ин бошад витамин барои асаб, чӣ хеле ки гуфтам. Ин барои омега, барои кӯдако. Ин бошад крем 21-аш ҳаст, 23-аш ҳаст. 23 барои сабзинаҳо, 21 барои сафедако ва ҳам SPF 50 дорад. Духтарои азиз, ҳимоя аз нури офтоб. Ана ҳамин хел духтаро, акнун биёед ба касе ҳамин чизо лозим бошад, дар ватсапи ман нависед духтарои азиз. ҳатман равона мекунам. Настя тоҷикия мефаҳмад, мошоалло. Настя 100% тоҷикия мефаҳмад. баъзан тоҷико ҳастанд ки ин хел монанди Настя гап задан наметавонанд тоҷикия. Настя 200% медонад тоҷикия. Апаҷон номерота навис, гап занем, ман ба дору дар кор. Хуршед 100 таъруф навиштаанд. Майлаш дар охири эфир мемонам. Хайр духтаро, румтур мекунем акнун. Частично мебелое овардем духтарако. Ина ҳозир мо кроваткаи сборка мекунем. Ҳамроҳи Настенька сборка кардагию ана минҷива ваяша мемонем духтаро. Ина мастер камтар устои мо камтар ҳунар надоштааст, поёнба кардааст. Поёнба барои кӯдаки 1 сола 2 сола барои нағалтиданаш. Аммо ҳозир бошад мебардорем. Ҳозир усто мебиёд барои стола ҷамъ кардан, мегӯем ки чтобы бардорад, баландтар кунад. Кӯдаки навзода ана михел бояд бошад. И, Настюш, принеси балахон, принеси вот эту вот штуку, которую надо. Балдахин или балдахин. Балдахин. Духтаро, ана Михаил. Апердоба, агар ҷигар операция шуда бошад, мумкин ҳамун чизи гуфтагитон? Албатта мумкин. Ин чизо духтаро ҳамаш витамин, биологически активная добавка. Витамин барои асаб, барои 25 сола дар кор ҳаст. Ина наличева ҳаст, марҳамат. Духтаро, ана ин двухспальная кровать, ана ин шифонер, якта барои Рустам, якта барои либосои Соҷидахон. Ҳамаша сафед зас кардам. Духтаро, ин хай келинакам кати маслиҳат карда намехе. Тошона нимаша овардам, ҳозир меовезам. Инҷа ана ин бошад барои либосои Аминочка. Ин пуфика барои Соҷида заказ кардем, барои ҳозир ваяшкати ойна кати ана ҳамин ҷава меовезад. Мастер биёд, усто ин ойнаш, ана ин тумбочка инҷа мешавад. Ин кроваткаи мегардоне мехел. Инҷава тумбочка қати ҳамин пуфикаш барои косметика кардану худаша келинам ороиш доданаш специально. Ана михел. Дальше. Настя, матрас принеси, откроем, сюда постелим. Ина духтарако. Пардаи пагоҳ меовезем. Парда пагоҳ мебиёд. Так. Инҷа бошад ҳозир кӯрпачаҳоша вай мекунам.
тах мекунам ана ҳаминҷава. Дивана тоза мекунем ки дивана чанг кардем то овардана то вая ҳозир специально средства харидорӣ кардам. Инҷа бошад стулҳояш, стулҳои анамихел сафед заказ кардем. Стулоша ҳозир ина бинед духтаро, дастам инҷа сафед, дигар ҷо сиёҳ, аҷоибот. Хай ман наметавонам филтр мондан. Инҷа бошад Лиза, вон эти Настя отнеси. Инҷа бошад стол духтаро, ҳозир стол мебиёд, мекушоем. Ин балконаш духтарако, чистенький, аккуратненький. Ман ҳамин дабдабаю ҳамҳамая нағз намебинам, ҳамин мехоҳам ки ҳамаш аккуратно бошад. Ҳамаи чи аккуратно бошад. Пакет, да. Отнеси, она переберет. Инҷа бошад прихожий. Ин вай, ванна. На инҷа кухнича духтаро. Инҷа лагандом овардам барои ош, пагоҳ ош мекунем. Гулам овардам духтаро, ман ҳамин гула дӯст медорам. Фикр мекунам ки хонае ки зан ҳаст гул бошад. Анами хел гулҳои хонагӣ ман дӯст медорам беҳад. Так, навдиди нодида сайёҳи Шоҳинзода. Ассалому алайкум, муборак бошад набирача ва боз муборак бошад. ҳозир духтаро ман одамои нолозимиро удалит кунам. Ина михел духтаро, инҷа холодильникашам нав ҳамаш. Ҳоли ягон чи намондам, даже плёнкаҳо шкандагӣ не. Ина меканем ҳозир. Хай хулоса ҳамин барои оилае ки 1 сол пеш барпо шудагӣ, оилаи майдаҳак мешавад. ҳаминаш кифоя. ҳозираш ба ҳамин хел. Баъд ягон аст хонаи заминакӣ харидорӣ мекунем дар назди ҳамин худамо. Ягон хонаи заминакӣ харидорӣ мекунем. ана ҳамин хел духтаро. духтаро лайка пахш кунед. 20 дона лайк ҳаст тамом. 130 нафар айни ҳол тамошо доранд. Ножика нет у нас? Веник? Ну зачем нам веник? Да не вытрем и все тряпкой. Тряпку возьми, ну вытри тряпочкой и поселим и все. Духтаро матраса аз Валберис харидорӣ кардем. Беҳад нархи дастрас кати. Намедонам ки 10 ё 12 ҳазор будааст. Ами шаҳри худамова магазини мебелне ҳаст. Инҷа 20-25 ҳазор духтаро. ҳамаи ами мебеле аз Валберис заказ кардем. беҳад маъқул шуд. Курьер мебиёрад, ягон барои доставка пул намегирад. ҳамаш доставка бепул аст. шаҳри худамова заказ карданӣ будам ки ҳар як этаж ба 500 рубли мебурорад духтаро. ба ҳамин хотир заметкатон багиред, ҳаматон аз Валберис маҳсулот заказ кунед, мебел заказ кунед. Умуман ҳамаи чиза аз Валберис. Ман ҳамин ба уже одат кардам. Даже продуктая мисол биринҷ, макарон, ҳамин чизоя аз Валберис заказ мекунам. ҳозир ҳамин вайда барои тоза кардани дивана аз Валберис харидорӣ кардам. Набор специально. Что нас? Смотри. Этот и с тряпочкой. Она духтаро 300 рублей она ҳамин. Ина бинед. Дар дохили коробка барои тоза кардани диван 300 рублей. Она ин гуна средства. А там пшикалка, да, еще? Она ин ваяшкати, дозатор кати. Она ин духтаро тряпочка специальная, бад щетка 300 рублей. Ба ман фикр мекунам ки беҳад арзон аст духтаро. Барои тоза кардани мягкий мебел. Агар лозим бошад ваяша мепартом, артикулаша охири эфир банависед мепартом. Акнун хонама ман смсотона. Апа ин хонара харидӣ или снимат кардӣ? Харидам хоҳарҷон. Харидем. Беҳтарин хуштоман. Раҳмат. Так муборак шавад хонаи нав, меҳмони нав. Раҳмат ҷон. хонаи навашон духтаратон ба насиб кунад. Раҳмат. Биг батя беваи дарунсиё Шоҳинзода. Шоҳинзода лучше.
ай духтаро смсҳое менависед ки рости гап забони ман намегардад. ин хел гафҳои хондаам ба апаҷон. Так, нафаҳмидам. Так, табрик набератон, раҳмат. бача сухан. духтаро ҳамин гапҳои вай назанед, илтимос. Так, салом апаи Рудобаҷон, муборак шавад, насиб кунад набирачатона. Аллоҳ умри дароз диҳад. раҳмат. манам дӯст медорам Гула апаҷон. эфир часпида истай. барои чӣ эфир? ина духтаро матрасашам ҳамин хел как раз будасте. глаз алмаз ба гуфти Русокинас. видишь у меня какой глаз алмаз? Да. Настя, принеси этот. Лиз, дай мне покрывало. Рудобаҷони қандалоти ман. раҳмат, раҳмат апаҷон. Настя. Да, кушо ҳамина пастилит мекунем. Так. салом апаи Рудоба, номи набиратона чӣ гузоштед? Амина гузоштем, духтаро. Аминаҷон гузоштем. Это наволочки. Просто пододеяльник. Просто нет, оставь в шкаф, положи пока. Так. Харчо Бишкек. Так. Салом нағзакето нафаҳмидам. И кадом лаҳҷакати? Так. ин қадар ба ҳавас тайёр. ман беҳад ба ҳавасам духтаро. ҳамин ман мехоҳам фарзандони ман дар ҳамин хел ақаллан условияҳои нағз зиндагӣ кунад. мисол мегум ку дабдабаю ҳамҳама набошадам, тоза аккурат набошад бас. салом, кадом группа эфир медуроӣ? фақат ҷанг. ин тоҷико дар ҳақиқат девона шудагӣ. Садоқат Абдуллоева. хайр ҳамин хел. Так. салом апаҷон, хонаи бачатона ҷудо кардем? бале, хонашона ҷудо кардем. ана духтаро, Настинкахон заправ кард. ина қайсингули ба ҳавас. ина фасона кардем. худоро шукр. Настюш, теперь убери вот это вот все. Пакеты. Ленчик, иди, сынок, пакеты убери. И давай, Настюша, цветочки давай достанем. Что? Пакеты вот эти соберите, вот сюда положите, потом выбросим. Будем уходить, выбросим. Духтаро боз гул гирифтам, гул. Этикетки сними, Настя. Вот это все сейчас уберем в пакет и поставим цветочки. Салам, валейкум салом. номи беҳтарин калона как шуд. духтаро, аз вай фикс прайс анаина харидорӣ кардам. бинед чӣ хел аҷоиб буд. инҷа дастам сафед, духтаро. фильтр надорам. Это цвет, наверное, да, темно? А то мне так неудобно перед людьми. Черные руки, как будто не мытые. А здесь совсем по-другому. Лиз, пакет принеси, вот эти убери. Ина, инджа васио. Ина, диде, да, духтаро, темно. Торик будас. Инджа вы. А где вспышка? Я не знаю, где вспышка здесь. Ленчик, давай, сынок, вот это убирайте все. Қайқулота духтаро, ана ҳамин ҳозир ман фасон мекунам боли тумбачкаи Аминачкая. корд нагирифтем, Настенька? Бояд корд нагирифтем. Держи, Настюха. Так, Настя. Сейчас. Лиз, вот это тоже туда убери. И это тоже убери. Это все на диван положи, сейчас не понимаю. Вот так вот, да, красиво. Чхел, духтаро, кани баҳо диҳед.
тумбочкаи Аминочка ана мехе фасон кардам. Биби ба ҳавас. Ана пуфикам духтаро беҳад нархи дастраскати харид кардам. Велюра як аҷоиб приятники будаст ки хел нишаста косметика мекунад. Хай худуша ороиш медиҳад. Ина гулак. Бачаҷун беҳтарин, хушрӯ, бисёр хушрӯ. Апиру доба беҳад камератон безеб нишон доистаст. Хар чӣ кор кунам, камера чизе ки ҳаст ҳамон нишон медиҳад. Кафтари озода ғам набошад. Ассалому алейкум, Фотима навиштан. Ва алейкум салом. Настюш, вот это. Так, теперь курпачашки, знаешь, вон туда вон. А тут больше ничего не будем собирать в этой комнате? Ладно, тут пол помоем? Да, помойте пол тогда. И, Настя, сначала пол помойте, потом курпачи сюда складывайте, и я диван сейчас почищу. Хорошо, я чуть-чуть поговорю, и потом все. Хай, духтарои азиз, чӣ кор кунем? Эффекти видео нағз не, Ситора Қурбонова. Ман чӣ хеле ки гуфтам, ман эффект кардан наметавонам, Ситора Қурбонова. Ман ҳамин як одами простой ҳастам. Кани ина эффекто. Так. Не, так. Хай духтаро саволотонро ҷавоб диҳам акнун. Онҳое ки дар командаи ман ҳамроҳи ман ҳамкорӣ карданиянд, марҳамат ба рақамҳои ватсапи ман нависед духтаро. Баъдан духтаро як чизи дигар, давай лизмой. Як чизи дигар духтарои азиз ки медонед, онҳое ки аз дигар ҷо маҳсулот харидорӣ мекунанд, баъд барои консультация ё барои маслиҳат ба ман менависанд. Илтимос духтаро, аз куҷо гиред маҳсулота? Ана ҳамуно бояд шумова тавсия диҳанд. Ана ҳамуно бояд шумова аз рӯи инструксияш фаҳмонанд чӣ гуна истеъмол кунед. Илтимос аз дигар ҷо хему-хем ва женшен дигар чизо харидорӣ карда, баъд ман бо омада қатъи маслиҳат барои ин вақт надорам духтаро. Ва баъдан шумо аз дигар ҷоҳо заказ медиҳед, ман ин ба ҷавоб додан наметавонам ки дар ҳақиқат ин ё он маҳсулот аз рӯи ҳамин стандарт ҷавоб аст. Яъне ман ҷавоб додан наметавонам ки ин ё он маҳсулот дар ҳақиқат аз ширкати атомӣ гирифта шудагӣ ё оригинал аст духтаро. Ба ҳамин хотир илтимос, ман ба оиди ҳамин чизо савол натиҳед. Чизе ки аз ман мегиред, ман ҷавоб додан метавонам. Чизе ки аз духтарои ман харидорӣ мекунед, ман метавонам ҷавоб додан. Лекин чизое ки мисол аз дигар ҷоҳо заказ мекунеду аз ман омада мепурсед ки апер доба ман хемохем харидорӣ кардам аз фалонӣ, лекин ман ба ёрдам накард. Ман ин ба ҷавоб додан наметавонам духтарои азиз. Настюша, форточку верхний разъем сделай. Ана Михаил, духтарои азиз, ҳамин чиза барои шумо гуфтанӣ будам. Якум бор мебинам, хел хуштуманд, приятна. Раҳмат. Ин хонае ки аст? Ин хонаи писари ман, хонаи фарзандони ман. Так. Кани хонам смсоя. Цветок белый дар инҷа ҷанга не. Хай духтаро, айни ҳол 200 нафарам. Лайкамонед духтарои азиз. Эфирно ба охир расонем духтаро. Ман акнун аз паи уборка шавама. Пагоҳ боз эфир мекунам, видео мекунам. Пагоҳ иншоаллоҳ тоза уборка мекунам, баъд барои шумо видео мекунам духтарои азиз.
ба ҳаматон ташаккури зиёд барои смсотон, барои комментарияҳои хубатон. саломат бошед, сарбаланд бошед. То эфирҳои оянда худо нигаҳбони мову шумо бошад. онҳое ки ҳамроҳи ман ҳамкорӣ карданӣ ҳастанд дар ширкати Атом, марҳамат, ба ватсапи ман нависед. якҷоя кор ва фаъолият мекунем. саломат бошед, сарбаланд бошед.